ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон, дӯстони азиз, бародарони гиромӣ, апаву хоҳаро ва шахсӣ аз шахсоне ки ватанро дӯст медоред ва мехоҳед ки ватанро ҳимоя кунед, барои ҳамаи шумо як пешниҳод аз ҷониби бародари азизтон. бародарои азиз, апаву хоҳаро, яъне ки тасмим гирифтам ки барои хоинои миллат, барои душманои миллат, барои номардои миллат, барои ноҷавонмардои миллат як аксия кунем шумо, яъне ки чӣ хел бигӯм да, як наворе пешниҳод кунем шумо, чӣ хел ва чӣ кор кардан дар кораи бояд. бародари азиз, апаву хоҳаро, барои ҳар як навори шумо ман тайёрам ки $100, яъне ки маблағгузорӣ кунам барои ҳар як навори шумо, барои хоинои миллат, барои душманои миллат, барои номардои миллат, барои ноҷавонмардои миллат. бародари азиз, апаву хоҳаро, яъне ки навори шумо бояд чӣ хел шавад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ бениҳоят наворои ин номардову ин ноҷавонмардоай. шояд ки ягон ҳамсояи номардо бошен, шояд ки ягон ҳамсояи ноҷавонмардо бошен, маълумот шояд дошта бошен, яъне ки бо далел дар ҳамин сайтҳои интернетӣ бениҳоят бисёрай. ба ҳамин хотир бародари азиз, яъне ки шумо яъне бо далел, бо факт, яъне ки барои хоинои миллат, барои обуначиҳои шумо, барои подписчикои шумо, яъне ки худтон дастрас кунен, бирасонен ва бигӯен ки яъне нишон битен чеҳраи асосии литсои асосии ин номардора шумо нишон битен ки ино дар асл киянд ва чӣ корҳо карданд ва миллати тоҷика то имрӯз барои чӣ ба пастӣ оварда, ба пастӣ зада гаштесиянд. бародарои азиз, чӣ тӯҳматҳо кардесиянд барои роҳбари давлат, чӣ тӯҳматҳо кардесиянд барои давлати азизамон Тоҷикистони азиз ва чӣ пастиҳо кардесиянд, шумо барои ҳаматон рӯшанай. бародарои азиз, апаву хоҳаро, одамое ки подписчик дорен, яъне ки ютуб дорен, ин видео барои шумо дахл дорад ки шумо бояд як навор кунед. навори шумо яъне ки $100 арзиш дора. $100 ман маблағгузорӣ мекунам аз киссаи худам ва бародарои ман, апаву хоҳаро, ҳар касе ки маро мешноса медонад ки алҳамдулиллоҳ дар Москва тиҷорати хуб дорум, маблағгузорӣ аз киссаи худам мешавад. одамое ки навори хубу хубтар мекунанд, яъне просмотри зиёд мегиранд, тайёрам ки $300 дига илова кунам. $100 метам, $300 дига вақти навортон хуб боша бо илова мекунам. бародарои азиз, апаву хоҳаро, барои ояндаи ватанмон, барои ояндаи миллатмон, барои ояндаи фарзандомон бояд мо тайёр бошем ки барои хоино листои ҳақиқатшона нишон битем ва бидонанд ва бишносанд ҷавонои мо ки ин шахсиятҳо дар асл киянд ва кӣ буданд ва чӣ корҳо карданд ва барои мардуми тоҷик чӣ корҳо карданд. мо дуру дароз намерем. дар ҳамин Москва чандин тоҷика, яъне ки аз модар бемодар карданд, аз падар дур карданд, ови дидаи модарро резонанд, ови дидаи падароро резонанд, ҳатто падару модарои худшон аз ино безоранд ва пушаймон аз ин хел фарзандои калонкардагӣ доранд. бародарои азиз, апаву хоҳаро, шумо дуру дароз намерем мебинед ки ҳатто падарои ё акои ё хоҳарои ё шикоят аз он мекунанд ки дар маҳаллашон сар боло карда наметавонанд аз пушти чунин номардову ноҷавонмардо. ба ҳамин хотир бародари азиз, апаву хоҳаро, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем як навори худтона пешниҳод кунед, пешкаши подписчикотон кунед. ман тайёрам барои навори шумо маблағгузорӣ кунам. ва шахсоне ки яъне такаббурӣ мекунен, яъне ки ватантона дӯст намедорен, ба забонтон фақат мегарден, мегӯен ватана дӯст медорен, баъзеётон миллати азизам мегӯен, Тоҷикистони азизам мегӯен, рӯотона сиёҳ мекунен, барои шумо агар видео намекунен, навор намекунен, ман тайёрам ки барои шумо истини литсои шуморо ман нишон битам ки шумо дар асл барои чӣ мебурен дар экран худтона нишон метен. бародарои азиз, апаву хоҳаро, видеоро дастгирӣ мекунем ва барои ҳар як блогер пешниҳоди ман ҳаме ки $100 метам, фарқ надорад кияй чияй, навора бикунен барои хоинои миллат ва ман тайёрам ки маблағгузорӣ кунам. метавонед хоинои миллат, душманои миллат, шумо итон барои итон кунен, бо $100 дига барои шумо метам хоинои миллат. хоини миллат, тайёр бошӣ, навора ки маблағгузорӣ аз тарафи ман. ассалому алайкум.